дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. маркази матбуоти қишунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон хабар медиҳад. дар 3 рӯзи охир дар Сирдарё 3 нафар ғарқ шуданд. Тоҷикистонро бори дигар тӯъфони чангу ғубур фаро мегирад. санаи 24 июли соли равон соати 17:30 дар минтақаи назди марзии Тоҷикистон бо ҷумҳурии Қирғизистон муноқиша рух дод. дар ин хусус Амид Ховар бо истинод ба маркази матбуоти қишунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон хабар додааст. қатораи мошинҳои сокинони ҷамоати деҳоти Ворух иборат аз 8 адад барои гузарондани тӯи арӯсу домодии фарзандонашон ба самти шаҳри Исфара ҳаракат дошт. дар наздикии даромадгоҳи деҳаи Оқсой қатори мошинҳо аз тарафи шаҳрванди ҷумҳурии Қирғизистон сокини ҷамоати деҳоти Оқсои кишвари ҳамсоя ки дар ҳолати мастии мошини тамғаи Мерседес Бенз рақами қайди давлатиаш 134 ASG 03 KG-ро идора мекард бо баҳонаи он ки гӯё яке аз мошинҳои тӯёна барои ҳаракати ӯ монеа эҷод кардааст, роҳи ҳаракати мошинҳоро мебандад. сипас аз мошин берун шуда мошинҳои шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистонро мавриди сангборон қарор медиҳад. дар натиҷа қисмҳои гуногуни 3 мошин мешикананд ва 4 шаҳрванди Тоҷикистон зарари сабуки ҷисмонӣ мепардоранд. баъди ба макони ҳодиса ҳозир шудани кормандони мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ва ҳифзи ҳуқуқи Тоҷикистону Қирғизистон гуфтушунид доир гардид ва ба муноқиша хотима дода шуд. вазъият дар сарҳади давлатии Тоҷикистон ва Қирғизистон мӯътадил аст. комиссияи муштараки дуҷониба сабабу омилҳои асосии муноқишаро байни шаҳрвандони ду давлат муайян менамояд. дар 3 рӯзи охир 3 нафар сокинони ноҳияи Бобиҷон Ғафуров бо мақсади худкушӣ худро ба дарёву обанборҳо партофтанд. масъулин тавонистанд ки 1 нафарро наҷот диҳанд, 2 нафари дигар ба ҳалокат расиданд. Диловар Ҳамдамов, масъули бахши матбуоти раёсати Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ дар вилояти Суғд дар суҳбат ба Азия Плюс изҳор дошт. як ҷавони 28-солаи сокини ноҳияи Бобиҷон Ғафуров бо мақсади худкушӣ худро аз болои пули кӯҳнаи шаҳри Хуҷанд ба дарёи Сир партофтааст. кормандони Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда аз ин ҳодиса бохабар шуда ӯро аз марг наҷот доданд. наҷотдиҳандагон баъди расониндани кӯмаки аввалияи тиббӣ ӯро ба беморхонаи ёрии таъҷилии шаҳри Хуҷанд интиқол доданд. вазъи саломатии ҷавон ҳоло хуб аст, изҳор дошт манбаъ. сабаби аз болои пул худро ба дарё партофтани ӯро кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқи вилояти Суғд таҳқиқ мекунанд. ҳамчунин санаҳои 17-19 июл як зани тахмин 35 сола ва як ҷавони 19-солаи сокини ҷамоати Исфисори ноҳияи Бобиҷон Ғафуров дар дарёи Сирх ғарқ шуда ба ҳалокат расиданд. бояд гуфт ки ба гуфтаи масъулин дар мавсими обозӣ яъне аз 1 июн то 21 июли соли равон 12 ҳолати дар дарёву кӯлу обанборҳо ғарқшавии сокинон ба қайд гирифта шудааст. дар доираи нақшаи омодагиҳо ба 35-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент баробари бунёди иншооти таъиноти гуногун, таъмиру таҷдиди роҳу кӯчаҳоро низ пешбинӣ намуда дар ин самт корҳои зиёдеро анҷом дода истодааст. ҳоло бо маблағгузории мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр таъмиру таҷдиди кӯчаи Тиришковаи шаҳр идома ёфта. роҳсозони ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Диёри Нур ба мунфаршкунии он машғул ҳастанд. тавре иттилоъ дода шуд, роҳравҳои ду тарафи роҳи кӯча ба масоҳати беш аз 3000 метри мураббаъ сафолакпӯш шуданд ва баъди анҷоми мунфаршкунии роҳ канори он сабзпӯш карда ин кӯча ба яке аз мавзеъҳои оростаю перостаи шаҳр табдил хоҳад ёфт. бо дастгирии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр, соҳибкорон ва корхонаю муассисаҳо дигар кӯчаҳои шаҳр низ марҳала ба марҳала мунфарш ва таҷдид карда мешаванд. Тоҷикистонро пас аз танаффуси кӯтоҳ бори дигар тӯъфони чангу ғубор фаро мегирад. бино ба маълумоти агентии обу ҳавошиносии кишвар он дар охири ҳафта оғоз мешавад. санаҳои 28-29 июл дар аксари ноҳияҳои вилояти Хатлон, навоҳии Тобии Ҷумҳурӣ, дар шаҳри Душанбе ва дар ғарби вилояти Мухтори Кӯҳисони Бадахшон бар асари вазиши шамол тӯъфони чангу ғубор дар назар дошта шудааст, менависад ин ниҳод. обу ҳавошиносон ҳамчунин ҳушдор медиҳанд ки аз 25 то 27 июл дар баъзе ноҳияҳои ғарбии вилояти
ولایت مختاری کوهستانی بدخشان، ولایت سوخت و نواحی تابع جمهوری آمدنی سیل در نظر است. باید گفت که طوفان چند گوخوبار برای بیماران الرژولوژی و گرفتاران بیماری‌های راهی نفس به خصوص با استمای برونخیالی خطرناک است. همچنین برای کودکان، پیرانسالان و گرفتاران بیماری‌های دل و رگ‌ها یعنی هیپرتونی آرتریالی، دیستونیا، استنوکاردیا نیز خطرناک است. چون این هوا باعث دردسر، تنگی نفس، دشواری و حتی قطع شدن نفسگیری می‌گردد. التهاب لوب پرده چشم، بینی و حلقه را به وجود می‌آورد. همچنین چاره پیشگیری گلو و بینی را با نمک شستن منفعتناک است میگویند متخصصان توصیه می‌دهند که در دوره چنگ زیاد آدمان سلامتیشان ناخوب کمتر به کوچه برآمده تیره‌های خانه را پوشیده نگاه دارند. در خانه‌های استقامتی و کارخانه هوا را نم نگاه دارند، هرچی بیشتر آب نوشند. به گفته متخصصان همچنین باید بیشتر غذاهای دارای ماده‌های آنتی اکسیدانت یعنی سبزیجات، ماهی و روغن زیتون استعمال کردن لازم است. برای شخصان گرفتار بیماری‌های دل و رگ مهم است که فشار خون را در یک روز نه کمتر از 2 مرتبه سنجند و برای هیپرتونی آرتریالی دائم به دکتر مراجعه کنند. اینچنین در صورت پیدا شدن نشانه‌های بیماری شدید یا بیمه‌داری، نفس‌کشی، سلفه، بیخوابی به دکتر مراجعه کردن حتمی است. در موج برنامه اطلاعاتی خبر